давоми 2 рӯз ба 15 нафар журналистон ва блогерони шаҳри Бохтар семинари омӯзишӣ баргузор шуд. Ба онҳо тренерон Ҷовед Муқим ва Раъно Бобоҷониён давоми 2 рӯз дар мавзӯи инъикоси мушкилоти зӯроварии гендерию ҷинсии ҷомеаи тоҷик дар васоити ахбори омма бо назардошти эҳсоси гендерӣ дарс гузаштанд. Семинаре ки дар шаҳри Бохтар баргузор гардид, ин охирин семинар барои журналистон буд. Лоиҳа дар 7 минтақаи мақсаднок шаҳри Исфара, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ноҳияи Восия ва Ёғонии вилояти Хатлон, шаҳри Душанбе, шаҳри Ҳисор ва ноҳияи Рӯдакӣ амалӣ карда шуд. Журналистон давоми семинарҳои баргузоршуда дониши худро дар соҳаи гендер мустаҳкам намуда, дар оянда барои беҳтар намудани кори эҷодии худ истифода мекунанд. қабл аз омаданам умуман дар бораи гендер на он қадар маълумоти кофӣ доштам. Медонистам ки гендер яъне ки вақти гендер мегӯем дар назари ман марду зан меомад. Не ки ман инҷо омадам тамоман донишҳои назариявӣ бениҳоят мукаммал аз ҷониби устодон ина Ҷовед Муқим дарс гузаштанд, апаи Раъно дарс гузаштанд, бисёр чизҳои муҳимро омӯхтем. На ин ки гендер дар бораи хушунати хонаводагӣ аксар мо амин фикр мекунем ки гендер ин хушунати хонаводагӣ байни амин зану мард аст, аммо ин дар ҳама самт шуда метавонад. Дар мисоли мегирем кор, вазифагирӣ метавонад гендер бошад. лоиҳа тасмим гирифтааст барои инъикоси масоили ҳассоси гендерӣ ва тадбирҳои пешгирӣ аз ҳолати зӯроварии шаҳвонӣ ва гендерӣ барои журналистон ва блогерон озмун эълон намуда, аз байни онҳо 105 нафарро интихоб мекунад. лоиҳа 10 моҳ давом карда моҳи июни соли ҷорӣ ҷамъбаст мешавад. ба журналистон ва блогерон 3 ментор аз ҳисоби журналистони бо таҷрибаи ҳамон минтақа интихоб шуда барои таҳияи мавод ва инъикоси он маслиҳату машварат медиҳанд. аз ҳама ман бисёр навгониҳо ва бисёр маълумотҳои навро барои худ ёфтам ва гумон мекунам ки усули пешниҳоди ҳамин мавзӯъ, баррасии ҳамин мавзӯи баробарии гендерӣ бисёр ба тарзи дигар, ба тарзи нав ҳаст ва бисёр маълумотҳои нав ки имрӯз на танҳо дар ҷомеаи Тоҷикистон, балки дар ҷомеаи ҷаҳонӣ оид ба ҳуқуқҳои занон, оид ба инъикоси пеш аз ҳама масъалаҳои гендерӣ дар воситаҳои ахбори омма мавҷуд ҳастанд, бисёр дастрас, фаҳмо ва мушаххас пешниҳод шуданд. бояд ёдовар шуд ки ин лоиҳа аз ҷониби барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид ва дар доираи Ташаббуси Нури Рӯшноӣ дар Тоҷикистон амалӣ карда мешавад. Ташаббуси Нури Рӯшноӣ як шарики глобалӣ ва бисёрсола байни Иттиҳоди Аврупо ва Созмони Милали Муттаҳид мебошад. Мақсади асосии ин ташаббус аз байн бурдани ҳама шаклҳои зӯроварӣ нисбати занон ва духтарон то соли 2030 аст. 2 рӯз дар ин семинар мо иштирок кардем. Барои худ навгониҳои зиёдеро аз худ кардем, махсусан дар масъалаи гендерӣ, ҳуқуқҳои байни марду зан бисёр чизҳоро омӯхтем ва минбаъд дар фаъолияти эҷодии худ аз ин омӯхтаҳои худ истифода мебарем ва ташаккур мегӯем ба мураббиён ки хеле дар сатҳи олӣ бо мо кор карданд, муносибати хуб доштанд. ташкилоти ҷамъиятии Ассотсиатсияи зан ва ҷомеа дар ҳамкорӣ бо Иттифоқи журналистони Тоҷикистон ва ширкати телевизион ва радиои симои мустақили якум татбиқи лоиҳаро ба уҳда гирифтанд. дар раванди лоиҳа ҳамаи он журналистон ва блогероне ки дар семинарҳо иштирок намуданд яктоги мавод омода мекунанд. ҳамчунин дар доираи лоиҳа озмун барои маводи беҳтарини журналистӣ эълон карда шудааст. озмун дар мавзӯи зӯроварӣ бо таваҷҷӯҳ ба шахсоне ки дучори зӯроварии шаҳвонӣ ва гендерӣ шуданд ё масоили вобаста ба зӯроварии шаҳвонии гендерӣ гузаронида мешавад. ғолибон бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда мешаванд. гузориши Насибҷон Абуев ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии хабар.